ҳозир якум масъалае ки монда шудааст ин бинои парлумон аст. бинои парлумон аз тарафи гранти хитой маблағгузорӣ карда мешавад. Бинобар ин хитоиҳо асосан оле маблағ муайян шудагӣ ин ваи ҳамун давра ва юани ваъо карӣ доллар гузарондагинда 230 миллион буд, 230 миллион доллар буд. ҳозир ин хурд болои поён рафтааст ва ин аниқ не пасту поён мешад. ҳамон ба 220 миллион ба 230 миллион ҳамин хел ҳар душ ба грант ҷудо карда шудааст. ҳозир мо фақат лоиҳаи парлумона оғоз кардем, мувофиқа карда шуд. ҳозир корҳои топографӣ ба итмом расиду корҳои геодезӣ оғоз карда шуд. таъйи лоиҳаи корӣ оғоз карда шудааст. аз тарафи паҷургоҳи саноатсоз кор идома дорад. мана худотон дидостон ки аллакай биноҳои вазорати кишоварзӣ ҳукумати шаҳри Душанбе инҳо ҳамошон текст карда шуданд ва бовари комил дорем ки то охири сола мо ин иншоотро оғоз мекунем. ва мекунем ки мо ҳукумат бинои ҳукумат ҳоли кор бурда истодаем. камтар лоиҳаи ангоравие ки буд камтар эродо гирифта шуд. нисбати ҳамин эродҳо кор бурда истодаем, мувофиқа кунем, баъди вай сохтмони ҳукуматам оғоз мегардад. сармайягузор ҳанӯз хитой, фақат хитой. Тамом.